мегӯянд ки рӯи кор омадани таваққуфгоҳҳои музнок дар шаҳри Душанбе боиси камшавии танба ва ҳамчунин бесарусомонӣ дар роҳҳои шаҳри Душанбе гардидааст. дуруд дӯстони азиз, барномаи мегӯянд ки аст ва дар барномаи имрӯза мо шуморо бо лоиҳаи нерӯ ошно хоҳем кард ва дар барнома моро роҳбари лоиҳаи мазкур ҷомии Шарифов ҳамроҳӣ мекунанд. дуруд ба шумо, хуб ҳастед? ман мехоҳам ки дар ибтидои барнома каме дар бораи ҳамин лоиҳа барои бинанда маълумот диҳем. Чӣ гуна лоиҳа аст ва чӣ ҳадаф дорад? Ташаккури зиёд. Лоиҳаи нерӯ иборат аз се зернизом аст. Зернизоми ташкили таваққуфгоҳи музнок, нуқтаҳои барқдиҳанда ва вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ. Чӣ гуна амал мекунад? Фаъолият худи татбиқшавии лоиҳаи нерӯ аз 20 июни соли 2024 амалӣ шуда истодааст дар шаҳри Душанбе. имрӯз аз лиҳози зернизоми автоматикунонидашудаи вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дар 64 чорроҳаи шаҳри Душанбе аллакай камераҳо насб шудаанд, ки қоидавайронкуниҳоро сабт мекунанд. Инчунин 63 адад радар дар ҳудуди шаҳри Душанбе насб шудааст, ки гӯем ки суръати ҳаракати воситаҳои нақлиётро ба танзим медарорад. Хуб, рӯи кор омадани ҳамин лоиҳа аз рӯзи таъсисёбиаш чӣ натиҷа дод? натиҷаҳои назаррасе ки аз лиҳози кам шудани танбашавӣ, кам гаштани ҳолатҳои садамаи нақлиётӣ, таваққуфгоҳи бесарусомон кам шуданд, аз байн рафтани дигар намуди қоидавайронкуниҳо низ ба чашм мерасад. бале, мегӯянд ки худи ҳамин лоиҳаи нерӯ яке аз лоиҳаҳое аст ки бештар ба технологияи рақамӣ рӯ меоранд, яъне тамоми кораш тавассути технологияи рақамӣ анҷом дода мешавад. Хуб, метавонед каме шаҳр диҳед чӣ гуна технологияро ворид кардед ва онҳо чӣ гуна кор мекунанд? албатта тамоми таҷҳизотҳо, тамоми гӯем унсурҳое ки дар амалисозии лоиҳаи нерӯ истифода шудааст, ин технологияҳои пешрафта, технологияҳои муосир ки дар давлатҳои пешрафта истифода шудаанд, аз ҳамун технологияҳо мо истифода бурдагем. тамоми ҷабҳаҳои амалишавии худи лоиҳаи нерӯ пурра ғайри нақдӣ ба роҳ монда шудааст. тамоми самтҳо рақамикунонӣ шудаанд. шумо дар баробари оне ки дар шаҳри Душанбе ин лоиҳаро амалӣ кардед, ҳоло чӣ нақша доред? мешавад ки дар шаҳру навоҳии дигари кишвар ҳамин лоиҳа роҳандозӣ шавад? албатта бо дар назардошти талаботу бо дар назардошти созишномаи сармоягузорӣ дар ҳудуди дигар шаҳру ноҳияҳо амалисозии лоиҳаи нерӯ пешбинӣ шудааст, дар нақша гирифта шудааст ва ояндаи наздик амалӣ хоҳад шуд. таҷрибаҳо аз кадом давлатҳо гирифта шуд? пеш аз ҳама давлатҳои ҳамсоя, аз худи Федератсияи Россия, аз Қазоқистон, ки дар ин давлатҳо тӯли чандин солҳо мешавад, ки ҳамин низомҳо аллакай фаъол ҳастанд ва як гӯем ки таҷрибаи бой низ доранд дар ин самт. мутахассисон даъват шуданд аз хориҷа? албатта дар марҳилаи аввал барои гӯем ба роҳ мондани як пешравии кор мутахассисони хориҷа ҷалб шудагӣ буданд. омӯзиш шуд? ҳама шуд, омӯзишро гузаштанд, вале имрӯз мо ба сари баланд ба як ифтихор гуфта метавонем, ки дар лоиҳаи нерӯ ҳама мутахассисои маҳаллӣ, мутахассисои ҷумҳурии худамон кору фаъолият мекунанд ва боз як ифтихори дигари мо чи аст, ки тамоми барномаҳое ки имрӯз мо мебинем ҳама маҳсули дасти барномасозони ватанӣ ҳастанд. мешавад ки ҳамин се зерсохторе ки шумо дар аввали барнома гуфтед барои мо нишон диҳед? мо мехоҳем ки аз наздик бибинем ва тарзи кор карданашро барои бинанда ҳам нишон диҳем. албатта се зернизом ҳама паҳлӯҳояш автоматикунонида шудааст. гӯем ки инсон қариб ки дар он ҷо бидуни ҳузури инсон. бале, биёед аз таваққуфгоҳҳои музнок шурӯъ кунем. олӣ мешавад, меравем. умуман ронандаҳо чӣ гуна мефаҳманд ки таваққуфгоҳи масалан музнок аст? албатта ҳангоми ворид шудан ба минтақаи таваққуфгоҳи музнок аломатҳо насб шуданд,
хатҳои кабуд кашидааст. ҳар ҷо ки хати кабуд ҳаст аллакай таваққуфгоҳи музнок аст. бале яке аз талаботҳое гӯем ки таваққуфгоҳҳои музнок ин мавҷуд будани хати кабуд мебошад. Инчунин аз саршавии минтақаи таваққуфгоҳи музнок аломатҳои талаботӣ насб шудаанд ки дар он ҷо аллакай гӯем ки таваққуфи музнок ишора гардидааст. Чӣ гуна ишораҳо аст? дар ин ҷо мо аллакай аломат дорем. Аломати пардохт. Хуб, аломати пардохт аст. Бале. QR-код аст? ронандагон метавонанд тариқи QR-код ки яке аз усулҳои пардохти таваққуфгоҳи музнок мебошад, аз ҳамин истифода бурда пардохтро анҷом диҳанд. Чанд усули пардохт вуҷуд дорад? Айни замон 4 усули пардохт ҳаст ки яке аз инҳо ин дар худи минтақаҳо QR-ҳои насб шудааст ки тариқи ин имкон доранд. тариқи дилхоҳ замимаҳо мешавад ки пардохт кунед. Масалан замимаи дилхоҳ бонк. бале. То ба имрӯз тариқи замимаҳои мобилии бонки Душанбе Сити, Коммерс банк, Спитамен банк, Орион банк, бонки давлатии Амонатбонк ва дигар бонкҳо пардохти таваққуфгоҳи музнок амалӣ шудааст. гуфтед яке аз роҳҳои пардохт тавассути QR-код аст. QR-код. боз чин роҳи пардохт вуҷуд дорад? дуюм намуди пардохти таваққуфгоҳи музнок ин тавассути гӯем ки ҳамёнҳои мобилии ташкилотҳои қарзӣ аст. Сеюм усули пардохт ин тавассути корти миллии тамоми гӯем ки ташкилотҳои қарзии Тоҷикистон. Чорум намуди пардохт бошад ин тариқи SMS паёмак. шумо тариқи SMS паёмак ба рақами 7788 рақами воситаи нақлиёти худро якум маротиба равон мекунед ва рақами воситаи нақлиёти шумо ба низоми таваққуфгоҳ пайваст мешаваду минбаъда ҳангоми истифода бари 1 соат ёки 2 соат чӣ қадар вақте ки истифода бурдед ҳамун рақамро ворид мекунед ба рақами 7788 равон мекунед аллакай пардохти шумо анҷом ёфта ҳисоб мешавад. аз ҳисоби чӣ пардохт? аз ҳисоби баланси телефон. Хуб, беҳтарин. Яъне вақте ки мо масалан ҳамёни мобилӣ надорем, кор надорем, яке аз роҳҳои осонтаринаш ҳамин роҳ. нафароне ки интернет надоранд, телефонҳои смартфон надоранд ё ки гӯем ки дастрасӣ ба дигар чизо надоранд, роҳи осонтар боз тариқи SMS. Хуб, тарзи дурусти таваққуф чӣ гуна аст? мешавад амалан нишон диҳед ки масалан дар ин ҷо хатҳои кашида дар ин таваққуфгоҳ 45 градус кашида шудааст. ҳангоми таваққуф кардан ҳатман ҳамин талаботҳои аломати роҳро ба инобат гирифтан дар кор, чунки новобаста аз он ки шумо омада дар болои аломати роҳ мабодо таваққуф кунед, камераҳои назоратӣ дар он тараф ҳастанд. Бале, камераҳои назоратӣ насб шудагиам ҳамоно сабт мегиранд, ҳамчун қоидавайронкунӣ эътироф мешавад. вақте ки масалан омадану масалан ронандаҳо болои хат автомашинаи худро нигоҳ доштанд, ин пардохташ ҳамун дар баробари пардохти худи таваққуфгоҳи музнок мешавад? Бале, новобаста аз пардохт шумо таваққуфи нодуруст анҷом додед. чӣ гуна аст? масалан як нафар ронанда меояд, то чанд дақиқа метавонад ки дар ҳамин таваққуфгоҳ масалан бидуни маблағ мошинашро нигоҳ дорад? 10 дақиқа аввал пурра ройгон аст. То 1 соат аллакай 3 сомон ва минбаъда ҳар 1 соат 3 сомони нақдгузорӣ шудааст. Бале. агар ки ронанда маблағро пардохт накард чӣ гап мешавад? ҳангоми пардохт накардан албатта ки қоидавайронкунии пардохт накардани ҳаққи таваққуфгоҳ нисбаташ татбиқ мегардад ва андозаи он ба як нишондиҳанда баробар аст. имрӯз як нишондиҳанда 75 сомонӣ муқаррар шудааст. беҳтар аст ки 3 сомон пардохт кунӣ, 75 сомон масалан ҷарима насупорӣ. омадед мошинро таваққуф кардед, аз пай кор шудед, баромадед пардохт касе бо шумо даъво намекунад ки масалан ҷои мошини маро банд кардед? абонементҳои гуногун имрӯз роҳандозӣ шудаанд, метавонанд ки аз абонементҳо истифода баранд ва яке аз абонементҳои мо ин тарофаи бемаҳдуд аст. шумо маблағи муайянро пардохт карда дар тамоми шаҳри Душанбе гӯем ки аз таваққуфгоҳҳо бе пардохт, бе маҳдудият истифода мебарем. муҳлаташ чӣ қадар? муҳлаташ ҳафтаина ҳаст, абонементи моҳона ҳаст, абонементи 3 моҳа, 6 моҳа ва солона. барои корхонаҳо, барои тарабхонаҳо, умуман қаҳвахонаҳое ки дар наздашон ҳамин гуна таваққуфгоҳ мавҷуд аст, ягон намуд имтиёз пешниҳод мешавад? албатта ҳангоми
роҳандозӣ намудани абонементҳо ин ҳолатҳо низ ба инобат гирифта шуданд ва барои қаҳвахонаҳо, тарабхонаҳо, корхонаҳо, дигар гем ҷамъиятҳо ҳангоми мавҷуд будани таваққуфгоҳи музнок дар ҳудуди гем корхона абонементи тиҷоратӣ пешбинӣ шудааст, ки ҳангоми пардохти ӯ як ҷойи муайян вобаста мешавад ва дар ҳамчун иҷора дар ихтиёри вай мегузарад. ҳамчун ҷойи муайян барои онҳо гӯем ки барои истифодабарии онҳо пешбинӣ мешавад. Дигарон аз ин минтақа аллакай истифода бурда наметавонанд. Аломати конусро гузошта онҷоро масалан банд мекунад. Аломати мазкур чиро ифода мекунад? аломати мазкур аломати барои маъюбон аст. Маъюбоне ки гурӯҳи 1 ва 2 ҳастанд, соҳиби воситаи нақлиёт ҳастанд, метавонанд аз таваққуфгоҳи мазкур, чунон ки дар қонунгузории амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон имтиёзи ройгон истифода бурданро доро мебошанд, метавонанд аз ин бараъло истифода баранд. яъне барои маъюбон аст ва агар касе дигар омада инҷоро банд кунад чӣ? Он гуне ки маъюб нест. дар ҳолати аз категорияи маъюбӣ набудан дар ин ҷо таваққуф кардан новобаста аз пардохти шумо, яъне шумо пардохт кардед ё накардед, ба ҳар сурат шумо қоидавайронкунӣ кардед ва нисбати ронанда ҷарима татбиқ мегардад. агар маъюб аз дигар ҷо истифода барад чӣ? Аз ҷое ки масалан ҳамин гуна аломат нест. албатта ки метавонад истифода барад, лекин ҳамин минтақа махсус ҳамин таваққуфҷой барои маъюб ройгон аст, вале аз таваққуфгоҳи дигар истифода барад агар аллакай уҳдадор мешавад ки пардохт анҷом диҳад. хуб ман мехоҳам дар бораи дигар намуди қоидавайронкунӣ ки дар ҳудуди ҳамин минтақа ба қайд гирифта мешавад каме маълумот диҳед? ростӣ ҳастанд ҳолатҳое ки гӯем ки воситаи нақлиётро бесарусомон дар минтақае таваққуф мекунанд ки камераи назоратӣ имконияти сабт кардани онро надорад ва ҳамун рақами қайди давлатӣ бигем дар камера сабт намешавад. дар ин маврид комплекси сайёр роҳандозӣ кардагӣ ҳастем ки болои воситаи нақлиёт дар камераҳои махсус муҷаҳҳаз гардонида шуданд. онҳо дигар қоидавайронкуниҳое ки вобаста ба таваққуф, дигар қоидаҳои ҳаракат дар роҳ анҷом дода мешаванд ва ё сабт мекунанду ба маркази идоракунӣ ки дар он ҷо коркард мешаванд қоидавайронкуниҳо ба он ҷо равон мегарданд. агар ки масалан худи ронанда масалан рақами автомошинаи худро пинҳон кард, масалан канду дар дохили мон овард дар таваққуфгоҳ, мошинашро нигоҳ дошт ва пардохт накард, дар ин ҳолат чӣ мешавад? дар ин ҳолат тибқи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ махсус модда пешбинӣ шудааст рӯйпӯш кардани рақами давлатӣ ва ҷаримае ки ҳамин модда дар бар гирифтааст, бовар кунед якчанд маротиба аз ҷаримаи напардохтани ҳаққи таваққуф баландтар аст. дар минтақаҳое ки роҳҳо танг ҳастанд вале ниёз ҳаст ки дар он ҷо масалан ҳамин гуна таваққуфгоҳ бошад, он ҷо чӣ чора андешида мешавад? ҳангоми ташкил кардани таваққуфгоҳи музнок хулосаи мақоми ваколатдор бахусус бозрасии давлатии автомобил дар ҳар як минтақа гирифта мешавад, яъне дар риоя бо стандартҳои будагӣ, талаботҳои будагӣ ва дар ҷойҳое ки гӯем ки роҳ тангтар аст, дар он ҷо ҷӯйборҳоро бо махсус шишапластика рӯйпӯш мекунем ва як бигӯем ки ҳудуди иловагӣ барои таваққуфгоҳ пайдо мешавад, чун барои ҳаракат дигар автомошина монеъ нашавад. Бале, беҳтарин. ин ҷо нуқтаҳои барқдиҳанда, мана чӣ хеле ки дида истодаед, воситаҳои нақлиётҳои барқӣ омада аз ин ҷо бо барқ таъмин шуда истодаанд. ҷолибият ин аст ки масалан ҷое ҳаст ки инсон ҳузур надорад, бидуни ҳузури инсон яъне худи ронанда меояд, дар ин ҷо худаш мустақилона ба автомошинаи худ барқ мегирад. бале, чӣ хеле қайд кардем, ҳама рақамикунонӣ шудааст, ҳузури инсон, яъне ҳоҷат ба ҳузури инсон нест, ҳама гӯем технологияи муосир истифода мешавад. ронандагон имрӯз чӣ хеле ки шоҳид шудест, ҳама омада худашон бемамоният истифода мебаранд. аллакай тартиби пардохт ба ҳама маълум аст, тартиби истифодабарӣ ҳам маълум аст. хуб як бори дигар барои бинанда нишон медиҳем ки тартиби пардохт чӣ гуна аст. хуб омадан худи ронандаҳо мустақилона масалан ҳамин дастгоҳро мегиранд, дар мошини худ насб мекунанд. бале,
خب وقتی که автомашина бо қувваи барқ пур шуд баъд пули барқро пардохт мекунанд чӣ гуна аст? вақте ки дастгоҳро ба воситаи нақлиёт пайваст мекунанд тариқи телефон, тариқи ҳамёни мобилии Душанбе Сити QR-и мазкурро ба қайд гирифта дар он ҷо пардохтро анҷом медиҳад. خب масалан ҳамин гуна нархро ворид мекунед, аллакай ба ҳамон миқдор ба шумо қувваи барқ таъмин шумо чанд мегардад. қайки худатон маблағ ба бале, ворид мекунед? дар сурати зиёд маблағ гузаронидан ҳангоми пур шудани барқи воситаи нақлиёт ҳамон маблағи истифода нашуда ба ҳамёни мобилии шумо баргардонда мешавад. агар мо ба 50 сомонӣ масалан автомашинаи худро қувваи барқ пур кардем, агар 40 сомон пур шуд 10 сомон 10 сомон байни 1 дақиқада ба ҳамёни мобилии шумо ба таври автоматӣ бозпас мегардад. мегӯянд ки ҳамин дастгоҳе ки шумо инҷо насб кардед қувваи барқро зудтар медиҳад, яъне масалан дар вақти кам қувваи барқ дода мешавад ба автомашина. аз лиҳози характеристика гӯем инҳо 120 киловатт мебошанд ва дар як вақт ду воситаи нақлиётро бо барқ таъмин мекунанд. иқтидори дар як вақт ду воситаи нақлиётро ҳамзамон 60 киловатт дар як соат таъмин кунанд. дар минтақаи мазкур аломати роҳ 80 сурати ҳаракат 80 муайян шудааст ки барои камераҳои суръатсанз бале ҳамин аст. дар поёнтар худи камера насб шудааст ки меъёри суръати ҳаракати воситаҳои нақлиётро муайян мекунад. яъне дар ҳамин роҳ бештар аз 80 масалан мошин рондан иҷозат нест. вақте ки масалан 85 90 ёки 100 шуд аллакай ҷарима ҳисоб мешавад. мегӯям дар сурати зиёд кардани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз 10 то 30 километр соат аз меъёри муқарраршудаи мазкур, яъне аз 90 то 120 аллакай нисбати ронанда ҷарима пешбинӣ мешавад. яъне ронандаҳо ҳар куҷое ки ҳамин масалан аломати роҳро диданд бояд ки эҳтиёт кунанд. бале ҳатман новбаста аз оне ки камера насб шудааст ё ки не, ҳатман қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ҳатман риоя кардан. дар беҳтарин меравем аз дигар ҷо. дар минтақаи мазкур аз ду тарафи роҳ камераҳои низоми вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ насб шудаанд ки ҳаракати воситаҳои нақлиётро ба танзим медароранд ва қоидавайронкуние ки дар ҳамин нуқтаҳо ба амал меояд. бале сабт мегарданд ва барои коркард ба маркази идоракунӣ равон мегарданд. дар чанд дақиқа ҳамин маълумоте ки дар ин ҷо гирифта мешавад сабт карда мешавад ба маркази идоракунӣ фиристода мешавад? режими фаъолияти камераҳо режими онлайн аст, яъне дарҳол ҳамаи сабтҳо ба маркази идоракунӣ равон мешаванд. нозирони бозрасии давлатии автомобили онро баррасӣ намуда дар сурати дурустии қоидавайронкунӣ онро татбиқ мекунанд ва ба ронандаи воситаи нақлиёт ки қоидавайронкунӣ кардааст SMS паёмак ирсол мегардад. оиди ҳамин қоида ягон барномаи махсусе ҳаст ки онҳо масалан дар омада ҳамон қоидавайронкуниҳои худро бубинанд? албатта барои ҳар як истифодабарандаи воситаи нақлиёт дар сомонаи неру.tg утоқи шахсӣ метавонанд кушода дар он ҷо номнавис шуда воситаи нақлиёти худро илова мекунанд ва аз ҳамаи гӯем ки қоидавайронкуниҳо бо акс видео ва ҳамаи чиҳо метавонанд дидан намоянд ва дар ҳолати баҳсӣ ҳам аллакай мо имконият фароҳам овардагием ки эътироз баён кунанд. махсус ҷой ҳаст барои шаҳр навистан ва эътироз кардан. дар ҳолати масалан агар ҳамон ҳолат агар қоидавайронкунӣ ҳисоб нашавад чӣ мешавад? дар ин сурат нозири бдиа дар сурати тасдиқ кардани ҳамин ҳолати баҳсӣ ки қоидавайронкунӣ ҷой надорад аллакай ҳамун сабт бекор мешавад. беҳтарин. акнун як нуқтаи дигар гуфтед ҳаст онҷое ки масалан ҳамин қоидавайронкуниҳо ба онҷо иттилоъ коркард мешавад. меравем онҷоро. маркази мазкур маркази идоракунӣ ва коркарди маълумотҳо сабтҳое ки аз чораҳаҳо ирсол мегарданд. ҷоҳое ки мо рафтем аллакай бале дар маркази мазкур коркард мешаванд ва аз ҷониби нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ дар ҳолати ҷои доштани қоидавайронкунӣ тасдиқ ё рад мешаванд. ҳастанд ҳолатҳое ки ҳамин ҷо 24 соат кор мекунад. бале 24 соат фаъол аст.
ҷоҳое ки мо рафтем дидем он ҷое ки камера насб шудагӣ буд аз ҳамонҷо ба инҷо иттилоъ меояд. Хуб масалан аз инҷо дида мешавад он хатҳои зард чӣ маъно дорад? хати зарде ки дар экран пайдо шудааст, ин гӯем ҳамун ҳудуди ниҳоие ки то он минтақа имконияти гӯем бозист намудани воситаи нақлиёт мебошад. хати сурх аллакай гӯем ки қоидавайронкунии чароғаки сурхро ба қайд мегирад. вақте шумо хати зардро убур кардед, ин хати бозист, қоидавайронкунии хати бозист. вақте шумо хати сурхро убур кардед, аллакай вай чароғаки сурх, қоидавайронкунии чароғаки сурх сабт мегардад. хуб дар умум аз лиҳози ҳуқуқӣ худи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ баҳо медиҳанд ҳар як қоидавайронкуниро? бале, ҳар як ҳолат аз тарафи нозири бозрасии давлатии автомобилӣ дақиқ баррасӣ карда мешавад ва дар сурати ҷой доштани қоидавайронкунӣ он тасдиқ мегардад ва танҳо баъд аз тасдиқи он ба худи ронанда смс-паёмак ирсол мегардад. аслан чанд намуди қоидавайронкуниҳо ба қайд гирифта мешавад? биёед оиди намудҳои қоидавайронкунӣ муродзода бобоҷон, сардори маркази ситуатсионӣ посух диҳанд. хуб салом, шумо хуб ҳастед? корятон хуб аст? мешавад шумо номбар кунед намудҳои қоидавайронкуниро? айни замон маркази ситуатсионӣ ки ҳастанд 5 намуд қоидавайронкуниро сабт мекунад. якам риоя накардан ба чароғаки раҳнамо, дуюм ба самти муқобил баромадан, сеюм суръати ҳаракат, чорум хатои бозист ва хатои паҳлӯиро ба қайд мегиранд. беҳтарин, ташаккур. дӯстони азиз, ҳаминҷо ба интиҳои барномаи мегӯянд ки расидем. ба шумо рӯзгори хуш тамоно дорем. то дидори дигар, сарбаланд бошед. хайр.